дар натиҷаи баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ноболиғи 17-солаи сокини ҷамоати деҳоти Чоргултепаи Нояи Рӯдакӣ бо гумони қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ дастгир карда шуд. Номбурда 7 сентябри соли 2021 тахминан соати 17:30 дар назди ҳавлии истиқоматиашон бо ноболиғи 10-солаи сокини амин ҷамоат ҷангу ҷанҷол карда бо санг як маротиба ба сараш задааст. дар натиҷа ноболиғи 10-сола ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар нояи Исмоили Сомонӣ бо аризаи зани 41-солаи сокини нояи мазкур муроҷиат намудааст ки моҳи июли соли 2019 дар нояи Исмоили Сомонӣ директори ширкати Толсохтмон марди 46-солаи сокини Амин Ноя бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ $11600 амрикоиро гирифта ваъда додааст ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар масоҳати 60 метри мураббаъ хонаи истиқоматӣ гирифта медиҳад, аммо ваъдаашро то ҳол иҷро накардааст. инчунин номбурда моҳи июли соли 2019 дар нояи Исмоили Сомонӣ бо ҳамин роҳ ба боварии зани 46-солаи сокини Амин Ноя даромада аз ӯ $20000 амрикоӣ гирифта $10500 амрикоиро баргардонида боқимонда $9500 амрикоиро то ҳол барнагардонидааст. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад.